ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Ба диққати модарону бонувони тоҷик мерасонем ки Libos TV номнависиро ба компанияи Faberlic оғоз намуд. хоҳишмандоне ки мехоҳанд номнавис шаванд бо ин рақамҳои WhatsApp галасавой ё сообщение нависанд. мо аз байни шумо 5 нафарро интихоб мекунем ва то ба фоидаҳои калон бурда мерасонем. регистратсия ва омӯзиш бепул, тӯҳфа ҳам аз тарафи компания ва ҳам аз тарафи Libos TV тақдим карда мешавад. лутфан хоҳиш менамоем ки одамоне занг зананд ки дар ҳақиқат мехоҳанд зиндагиашонро тағйир диҳанд ва соҳиби маблағҳои калон гарданд. касе ки бо мо ҳамкорӣ мекунад, боз як бори дигар такрор мекунам, фаъолияташонро бепул реклама мекунем. хулоса модарону бонувони ҷиддӣ дар WhatsApp нависанд. бонувони командаи мо ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳанд. навори имрӯзаи мо ай бозори Корвон ай. бозори Корвон нулевои дарвоза сеюм проход. Ина хел папринои лавдуман омадаги аст ай. Ё астан нархшон 150 сомон. нархи дона ҳамаи светош ҳаст ай. Ина шумо бинед 150 сомон. Ина болошда, ина болоро агар бинед болодам аст ай. Ина марҳамат бинед. ҳамаи амё 150 сомон нархшон. ҷа боз қиматоша баъди нишон метем. ин чизе ки шумо дидесин 150 сомон. папринои лавдумани. Я болошон при санг ай, санг задаги ай. Сирфш санги сирф задаги ай. поёнаш вишивкадор. папринои лавдумани вишивкадор. Ана ҳар кадом цвет ба цвети худаш санг задаги ай. Ина ранги худаш хати санг доро. На 150 сомон. касе ки заказ кардане марҳамат заказ кана, смела заказ кана. мо тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Не ки касе заказ кардане илтимос аввал фикр кана, баъд бинависа. барои бисёр менависен апа модаро. шумо бисёр менависен, аксариятат гирифтарӣ нестен, просто вақта мегирен. барои ҳамун фақат аввал фикр кунен ки ҳамин чиз шумо дар кор ҳастай, баъд занг бизанен. ина ёш 200 сомон ай. ёш нахе ранги чиён чӣ меган ёра дизайнер мобайнашонда хеле санг задаги аҷоиб буд кардаги. ина ёш 180 сомон. ина гулдори 3D меган, 3D гулошон промадаги 180 сомон. нам чизе ки оз намҷа дидистем. аҷа кам тарак туриктара. ина ҷа чиёш ҳастай бо назош. хобши папринои лавдумани. ҷода ҷои обтоя хай обтои арзон мешавад. вақте ки шумо бигиред на чи аст 150 сомаш 180 сомонаш ҳастай, баъд 200 сомона. марҳамат касе ки харидорай аввал ҳамин конкретна харидор боша, баъд занг бизана. мо 100% заказ шуморо қабул мекунем. шумода ба ҷое ки ҷода зиндагӣ мекунем ҳамонҷа доставка мекунем. бо як бор дига мегӯям ки номнависӣ барои компанияи Faberlic сар шидаги ай. мо ҳамин корро роҳандозӣ кардем. мисол касе ки мехоҳад дар командаи Faberlic кор карда ба фоидаҳои баланд расида, ина поёнда ҳозибо баъди ҳамин видео мешавад. дар бораи чӣ хел кор кардан, чӣ хел регистратсия кардан мо шумода маълумот медиҳем. боқи сарбаланду обод бошен. худоҳофиз.